салом ба дӯстони азиз. Бениҳоят хушҳол аз он ҳастам, ки ҳар видеое ки дар сомонаи ютуб мегузорам, яъне тамошобинаш аз 1000 боло аст ва ҳатто чанд видеои ман аз 10 000 боло рафтааст. аз будани ҳар яки шумо бениҳоят шукргузорам. ман танҳо як нуқтаро барои ҳар яки шумо қайд карданӣ ҳастам, ки азизон, пеш аз оне ки як видеои моро тамошо мекунед, ҳатман ба канали мо подписатсия кунед ва дар комментария фикру ақидаҳои худо, пешниҳодҳои худо гӯед, ки то ин ки мо фаҳмему худро ислоҳ карда бошем ва канали моро тавсия дода бошед ба ҳамагон, то ин ки бохабар шаванд ва беҳтарин қиссаҳо ва инчунин барномаҳои ҷолиби маро тамошо карда бошанд аз сомонаи ютуб канали Parviz Show Media. дар Миср як мард ба бемории қалб дучор мешавад. табибон мегӯянд ҷарроҳии туро дар хориҷа, яъне дар дигар давлат бояд муолиҷа кард. мард розӣ мешавад. як рӯз пеш аз ба хориҷа рафтан, мард ба пеши табиб рафтанӣ мешавад. ногаҳ аз роҳ як занеро мебинад, ки аз қассобхона устухон мехаред. мард дар ҳайрат мемонад ва назди зан рафта мард мегӯяд: барои чӣ шумо устухон мехаред? зан гирья мекунад, мегӯяд: ман 5 фарзанди